Ассалому алайкум бачаҳо. Иншоалло як видеои дига мекунем. Мавзӯъро хостум дар бораи муносибати мардуми Корея бо муҳоҷирои меҳнатии хориҷа, ё ин ки бо узбеко, тоҷико, русо ва ғайра. Охирда як гапи кантарак муҳим дорум ба ҳамон бародарое ки видеоҳои ҳархела партофтанд. Мардуми Корея рости гап мегӯянд ки миллати бад нестай, инсони бад ҳастай. Кореярам аз он ҷумла инсони бад дорад, инсони нағз дорад. Мардуми Корея бисёр меҳнати одами меҳнаткашанд, меҳнатдӯстдоранд. Одами меҳнатиро дӯст медоранд аксарияташ. Ҳаста инсоное ки дар вақти кор мардуми оддиш корро дар назар нагирем. Мардуми оддиш ҳурмат мекунанд, бисёр маҳинанд, гуфти русо вежливиянд, ҳурмат мекунанд, бисёр савол-ҷавоб мекунанд. Ай куҷои, оила дорӣ, чанд фарзанд дорӣ, кай омадӣ, бисёр дӯст медоранд. Дар вақти кор ҳастанд одамоеш ки корда бисёр серталабанд. Фақат кор кунем, мефурашанд фақат кор кунем. Ҳастанд нафарое ки тез кор накунем, мегӯям оста кор кунем. Кофе мебиёрад, мисоле ки мегӯям бара кофе. Кор ба сифат шава мегӯям. Мисол ошхонашон мерем, вақти обед ё завтрак медонанд ки пешакӣ мепурсанд мусулмони муслим, мегӯем ҳо хук кадоме кишки дора, гӯшти хук дора, мегӯянд инаира нахӯр, инаира нахӯр, инаира бихӯр. Ё ки мо мерем бечораҳо мебинанд ки гӯшти хук дора, зиқ мешаванд, ихелӣ мекунанд афтошона, мегӯянд ки ҳозир тухм мезанем туда, ё ки инаира бихӯр, ё ки инаира бихӯр. Мисол чӣ мекунанд? Ай меҳмондорӣ мекунанд, кӯшиш мекунанд ки гӯшна намонӣ. Масъалаи динда, арзишҳои динии хусусан мусулмонора ман то ҷое ки медонам бисёр қадр мекунанд. Бачаҳо намозошонро мехонанд. Ҳастанд аксарият нафарҳои ман медонам ки намози ҷумъа иҷозат мегиранд, мебиёянд. Мегӯянд мисол мо намози амирхамии фалон рӯз дар мисол ибодат дорем, як соат мерем миёем, як соат зиёдӣ кор мекунем. Мебарам, баъзеш худаш ба мошинаш миёрад, баъзеш иҷозат метаҳам, меравам миёям, кор мекунам. Ягон хел мушкилӣ нест. Риш ягон хел мушкилӣ нест. ҷураи мо кор мекунам, мисол раисаш вақти намоз шавад, хелӣ мекунам, мегӯям бара ибодат кун. Барои ҳавай арзишҳои динимон муҳим ҳамин ки қадр мешаванд, ягон хел поймол намешаванд. Ман рости гап агар бошам, ман фаҳмидагӣ нестам. Охир да гап дорум гуфтум, бародаро ай дигар шаҳри ҳами Корея як видео биёвардиям ки касое ки мегӯянд ки наёен, биёен, кор ҳастай, рӯшона сиёҳ мекунанд, наёен, кор нестай, фалон фалон фалон. Гап нест. Ё ин ки барои ҳамин видеоҳои мо як чанд фикрҳои мисол зиддиятҳо шидани як хел гапҳо шиданд. Ман аи гапҳои шумо ягонтатон бародаро, шумо бародарен, мода хафа нестем, чунки пайғомбар вақте ки дина паҳн карданд, беҳтарини инсон буданд, чанд нафар зид буромад. Барои ҳавай мо ҳеч ка нестем. Зиддият ҳатман бояд бошад. Ман шумо дар гап гуфтаниям ки сабаби видеои ман далелиш ҳамиае ки аз забони пайғомбар ки пайғомбар мегӯянд ки имони шумо имон ҳисобида намешавад то он даме ки шумо чизе ки дӯст медорен ба бародаратон дӯст бидоронем, пешниҳод кунем. Дигараш ҳамиае ки наёен кор нестай ё ки наёен кор ҳастай ягон кас гуфта наметавонад, чунки дар ягон ҷои ягон давлате нестай ки кор набошад. Ягон давлате нестай хеле ман шунидагӣ нестам. Кор нестай, ай ҳамин сабабаш ҳамиае ки ризқи як касда нестай. Русия занг мезананд, кор нестай мегӯянд, ай Русия ма занг мезанам баъзе бачаҳо мегӯянд 50 000 40 000 кор кардестем. Барои ҳавай ҳеч гуфта наметавонад. Мисол ҳамин шаҳри модам ҳастанд одамое ки кор мекунанд, постоянно ҳастанд ки кор намекунанд. ин чиза ягон кас ҳеч гуфта наметавонад, пешгӯӣ карда намешавад, хусусан Кореяра. Ризқи ягон каса бародаро, ягон кас хӯрда наметавонад, қудрат надорад, чунки худованд тақсим мекунад ин чиза. Ин чиза вақте ки одам мумкин морам намефаҳмидем, вақте ки одам зиндагӣ мекунад, таҷриба мегирад аз зиндагӣ, мефаҳмад ки барои чиз зиқ шидан дар кор нест, барои чиз переживат кардан дар кор нест.
ҳамаша худованд худаш ҳал кардагия аллакай ҳеҷ чиза мо намедонем. зиқ нашем, ёрдам ай дастмон мебиёя, бикунем, намебиёя, намекунем. Тамом ақаллан ба гап як кори хайр кунем. ай Америка як канали Америкаҷон аст, я бародар видео мекуна, пешакӣ мега ки ман агентство надорум, фақат чизе ки ман медонам, мебинам, кор мекунам, ҳамон чиза ба шумо мерасонам. Шояд ягон кас дар кор мешавам чи. Моро ҳама хеле агентство надорем мо. Ё ки як кас комментарияда навистай ки ё посредникан гӯшона сиё мекунанд, фалон. Не бародаро, мо посредник нестем. Мо коргарем, мо мардикорем ранги ҳамин қатори дига мардум. Ягон шо худуми зиёдӣ надорем гуфтиам гапо. Барои аввай фикрои бада зиқира айсартон партоем. Дар пайи ёрдами якдигарӣ бошем. Ма ку ай дасти ман ягон кор намебиёяд, лекин ман кӯшиш мекунам, ман медонам ки бародарои тоҷик ҳамаш дастгирӣ мекунанд якдигариша. ақаллан ба гап дастгирӣ кунем, дилбардорӣ кунем, ҳеҷ чиз ягон кас ягон ҷош кам намешавад. Ё ки ягон нафар дар Русия зиёд шавад, дар Амрико зиёд шавад, ай даргоҳи худо, ай чизе ки худованд, ай даргоҳи худованд ягон кас ягон чиза кам карда наметавонад, вай ризқе ки худованд нависта, вай чиза ягон кас хӯрда наметавонад, гирифта наметавонад, зиёд карда ҳам наметавонад. бародаро, агар иззати нафси ягон нафар дар расида бошем, 1000 бахшиш. иншоалло лайк монен, бо подписатсия кунен. иншоалло вақт ёбем ягон видеое бо нағз мебурорем. панотон ба худо, худтонро эҳтиёт кунен. ассалому алайкум.